салом алейкум бонувони азиз. Тарзи духти киртаи имрӯзаи мо киртаи кокеткадори секунҷа мебошад. Просто ҳамун кокеткаша секунҷагиша камтар калонтар мегирем. Духтаро ҳозир чӣ кор кардам? 3 метра вақте ки шиштем 35 сантиметр дуромад. Материали мо паладной мебошад. Духтаро вақте ки дуромад ҳамин материала диққат кардам, тақсим кардам. Барша 82 сантиметр гирифтам. Ай вай дарози ҳамин материал фақат қад мушид. Хай вақте ки зиёди кард баъд дан мебурорем. Ай бари ҳамин остин буровардам. ҳамин кокеткара ҳозир мо барша 50 сантиметр, дарозиша 50 сантиметр духтаро гирифтам. Лучши зиёди навак ҳамине. Духтаро пешакаш обични кругли меояд. Пешаки киртаи мо ҳамин бисёриҳо мегӯянд ки кругли осон, ҳама осон, не ки ҳамин круглиги кирташо хушрӯ намеояд. Духтарако ҳама вақт стараться кунен ҳамин кругли пешактона хушрӯ бикашен. Як тарафаш бурик, як тарафаш дарозрӯя намеояд. Бояд ин кругли хушрӯ биёяд. Духтаро пешакша ҳозира ки боша мебирем, да астарак мечаспонем, да астарак монда строчка мерем. Духтаро ина круглиги пешакмон рӯи ҳам мемонем ки якташ каҷала, якташ рост набошад. ина пешакмо тиёшид китва 1 сантиметр поён фурмада задам. Акнун ҳозир диққат карда дар рӯи пуштак астарак монда пуштака мезанем, китфоро медорем. Духтаро хушро пешаки мои тарафи секунҷаи дарозай ман ҳозир чӣ хел кардам. Духтарако хушро вай кард, китфора ёфтам, 1 сантиметр ҳаққи дарз мондам. Духтаро барои ман дарзам чиқартар медузам. 1 сантиметр ҳаққи дарз мондам. 12 сантиметр поён омадам. Пешака чен пуштак 1 сантиметр майдатар гирифтам. Барои пеш ай пуш майдатарай. Дарози ҳамин пешака ёфтам. 35 тайёраш боша 36.5 гирифтам. Духтаро ай ҳамин хати 12 ки ҳамиҷара гирифтам, ай ҳамиҷа рост секунҷа сини поён омадам. Пуштака чӣ кор кардам? Пуштакам ҳамиҷа то ҳамиҷара 12 гирифтам. Духтаро ай ҳамин 12 ба ҳамин дарозии пуштака ҳамин хел хати секунҷа кашидем. Духтаро чӣ хел кардам? Пешака 36.5 гирифтам, пуштака 26.5. 10 сантиметр пуштака чен пешак майда гирифтам. Духтаро вақте ки буридем бо як бори дига хел монда бо сантиметр мекунем. Духтаро барое ки рӯи ҳам мумкине ки хато я ним сантиметри хато шавад. Духтаро як борига китфора сантиметр мекунем ки ҳар ду китфо баробар бошанд. Рости остина камтар чиқиртар круглитар мезанем. Духтаро як борига бо сантиметр мекунем ки ҳамун 12 сантиметри мондагимо дуруст бошад. Духтаро ина обши китфи мо чилай, пешака 1 сантиметр ай китфо майдатар мегирем. Иҷара 39. Духтаро иҷа 2 сантиметр, иҷа 41 сантиметр ай, 42 сантиметр, 1 сантиметр айси, 1 сантиметр айси вай пуштакмо калонтар ай. Духтаро ина вай кардам. Як бори дига китфора закрепка монда, клека мондам барои вақти да қад часпондан вай нашавай, не клека мондам, мустаҳкам кардам. Акнун духтаро қада медузем, дар арзои қада медузем, китва зада ҳозир бо ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел пешакша мезанӣ. Духтаро ина қада дарз бароша духтам, аверлок задам. Духтаро тарафи пушт уту кардам. оли лави домана духтаро набуридам. Ахирон лави домана барои киртам ва сантиметр мекунам, баъд лави домана мебурам. Духтаро ина барои занакои харобина 5 сантиметр мегирем, барои одами бузбало 7 сантиметр ҳами бари амира мегирем. 7 сантиметр отметка мондам. Духтаро пешака да ҳамиҷа монда ҳами хел тайкаша сантиметр кардам. Тайкаши мо тайёрош 27. Духтаро ҳамин сабаб ина нигаҳ кунӣ камакак иҷа ҳафке камтари истаракш мекунӣ. ана ҳозир духтаро ҳамин хел мебурем. Акнун қада тарафи пеша тарафи пушта мезанем. Духтаро ине пешака тарафи пеша дар рӯи қад мемонем. Чени ҳамин намебурем. Духтаро 1 сантиметр майдатар пешака монда ин ҳамин хел рост мерем. иҷа ҷои остина намеқапем, ба нуги ҳамин остини буридагӣ монқатӣ мебуроем. пуштакам ки бошад духтаро ҳамин хел пуштака дар рӯи қад монда. Духтаро ҳамин хел мебурем. Фақат як чиза фаромӯш накунед духтаро ки пеша 1 сантиметр чен пушт зиёдтар мекунем. Духтаро вақте ки буридем ду тараф строчка мерем, ҷинҷак давонда пешака да пешак, пуштака да пуштак мечаспонем, остиноша мечаспонем. Киртаи мо ҳамин кор дорад. Духтаро хушро ҳозир ман ҳамин киртара дастӣ духтам, ин иҷаш камтар бурмадай.
дасти духтамаш оли ба мошина надухтамаш. Аввал як бор дасти духтамаш ки биҷоиш кашол набоша, ай ҷай хел халтазадагӣ набоша. Ина духтаро тайкаши ина ҳозир пӯша ба шумо нишон медиҳем. Ина пӯшташ. Ина духтарои тайкаш кашол нест, ина ҷош халтазадагӣ нестанд, ҳама соски ҳастай. Ана акнун духтаро вай мекунем. Ба мошина строчка мераму, ба мошина строчка мерам, дарза сини болоӣ бо як борга хел медузам, камтар насиб украшениш мекунаму, баъд остиноро мечаспонам. Сари остинмо резин қатӣ меояд. Тамомш ки кардам, мо ба шумо нишон медиҳем. Бонувони азиз, киртаи мо тайёр шид. Фақат мо камтар тағйирот ба хости клиентро овардем духтаро. Клиент хост ки ҳамин шимшимакҳои пеши кирта зиёдтар шавад. Ай ҳамин сабаб мо камтар матои сиёҳ часпондем ва камтар ороиш додем. Дар ҳамин комментариҳо бисёр менависанд ки ҳамаи духтагиян ё ки клекарагӣ духтаро ҳамаи ҳамин маҳра духтагияй. Барое ки ба ин материалмон монанд шавад, камтар ороиш додем духтаро. Баъдан пешакам камтар ороиш додем, тугма часпондем духтаро. Ина пешаки мо духтаракҳои хушрӯ. Ина остинакош. Сари остина резин кардем духтаро. Пуштаки киртара нишон медиҳам. Ина духтаракҳои хушрӯ, пуштаки кирта. Ина ҳамашро ба шумо фаҳмондем духтаро.